бардарои ма марҳамат, срочни бузатаи дигар Opel Astra Ashka Universal аз худи Саравшан овардам бардарои региони Дукати. Ҳолаташ хушрак 65000 сом срочни сесодадан гуфтем не я бара охир шамонем 59000 сом розӣ кардам бардаро нархи беҳтарин. Солаш 2007 охири сола ҳуҷҷат дорад, утилизатсия ҳам дорад. Мотор 1.6 бардар ҷаноби ман. Хайр доро марҳамат кунед, мошинча баъд не хушрак аст. 59000 сом нархи беҳтарин аст. Караванои бардаро 60000 боло менонем ку. Дискачош ҳам аст, баломос ахвот хуб. Кузоваш ҳам тоза аст. Ягон ҷош хароштагӣ, ягон ҷош задагӣ надорад бардар. Нигоҳ кунед бардар ҷаноби ман. Ана 4 диска балу машина кондитсионерш ҳам писем кани кор мекард ё не? Бале, кондитсионерш ҳам кор мекардаст бардаро. Салон бинед чӣ хушрак аст. Салончош тоза агненҷа бо падлакодилчаш будаст бардаро. Дидед? Инҷа инам падлакодилча будаст. Инҷа бо пардачои ҳам задагӣ ҳам яки ина полкачош ҳам аст бардаро. Машинча хушрак аст. Машинча бекамали бардаро. Харидоро марҳамат кунед. Доина электропакет, салонаш ҳам ин. Хелас бардаро пробег родной якуна медонам родной ё родной не 198000 километр пробег доштаст бардаро. Коробка механика 5 скоростта мешавад албатта. Кондитсионер гуфтем кор мекунад. Кожни рул, мультирул бардаро. Лобовеш контракт решин доштаст там. Мотор, коробка, ходовой ҳама ҷош гарантия гуфтем. Мақсад биёд аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, махлук кунед, кредитқати усотон биёд проверка кунед. Машин бензини холи аст. Хеле аст бардарои ман марҳамат кунед. Фикратон ҳатман ҳастед, лайка фаромӯш накунед. Бо канали Автодубай теҷи бошед. Аз канали мо мошини арзон дастрас метавонед пайдо кунед. Ташаккури зиёд. Марҳамат кунед. На срочни фурӯхта мешавад бозатаи дигар электромобил номаш iWise даст. Бале, iWise ном дорад бардаро. Ана ин мошини мо бардаро соли 2020. Запас ход 530 км. Пробегаш бошад бардаро, пробег чӣ мебинед? Ана саб сафедак неки бардаро задди камера, баландакак мошини хушрак аст. 95000 сом бардаро. ду сему ҳуҷҷат доштаст, утилизатсия дорад мошин. Мошин бардаро худам ба ягон 9-10 моҳ дигар, 10 моҳ гаштагӣ аст. iWise аст. Марҳамат 95 неки нархи беҳтарин аст, чӣ қабул карда будан мошин. Барои он срочни пул дар кор кардам. Диска ба мошин шомал, салон бинед чӣ қадар начи шуди хушру. Дигар бардаро беҳад хушрак аст. 95 неки нархи беҳад арзон буд. Ё не. Арзон аст 95. Не кондитсионерош ҳам мондаи кондитсионерош ях барид. Очи салон. Пробегаш бардаро 231000 км гаштагааст. Неми пробег дорад. Баъд мегӯянд ки батареяша проверка кардем, ака 100 фейз даст батареяш, ягон камбуди надоштаст батареяш мегӯянд бардаро. Марҳамат менигӯед. Батареяш 100 фейз бошад, агар нархи беҳтарин аст. Электромобилам нарха бинеда 95000 срочни охири нарх аст. Хабо биёд кардон савдо кунед, муомила кунед гиред. Чӣ фикр доред бардарои ман? Арзанда аст ё не? 95000 сом. Фикратон ҳастед, лайка фаромӯш накунед. Бо канали Автодубай теҷи бошед. Аз канали мо мошини арзон дастрас ва мошини ба табдили худатонро ҳатман пайдо мекунед. Ҷаноби марҳамат, ана 66000 сома барои шумо Toyota Corolla 2 ёфтагем, срочни фурӯхта мешавад. Коробка автомат бардарои ман. Мотор 1.8 бардар ҷаноби. Дуал. Хеле аст бардаро 2009 Америка Эли аст. 66000 розӣ кардагем, нархи беҳтарин барои подписчикои Автодубай теҷи бардаро. Анҷа подписчики қадрдони мо омадаgan. Гуфтем акаҷон чанд мошина аст? 70 тамони, 75 тамони. Гуфтем не, 70 охира гуфтам не. Арзонтар монед савдо шавад. Анҷа розӣ кардем 66000 сом байна. Нигоҳ кунед худатон бардаро. Арзанда аст ё не? Баъд фикратон ҳатман ҳастед. Лайка фаромӯш накунед. Ба канали Автодубай теҷи обуна шавед. Мошина арзон дастрас боварӣ дорам аз канали мо пайдо мекунед бардаро. Чипси коробка автомат. Мошина бардаро Америка гуфтем, а? Америка гуфтем, бале, неки винкодаш кур кадаги аст. Винкодаш кур кадаги аст, баъд не штоки Америка аст охина. Эли бояд бошад. Очи салон. Бале бардаро Эли. Гуфтам Дубай набошад ки не, Дубай нест. 162000 км не мил пробег дорад. Марҳамат бардарои ман, мотор, коробка, ходовой меган саатфез, кондитсионер кор мекарда бошад, оз ямеша фаҳмед. Бале, кондитсионераш ҳам кор мекардааст бардарои ман. Кондитсионерош ях мегӯянд. Хеле аст бардарои ман, марҳамат кунед. Фикратон ҳатман ҳастед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошини арзон дастрас боварӣ дорам аз канали мо пайдо мекунед. Бай аст бардаро. Ташаккури зиёд ба ман. ҷаноби ман ана бай. Дар канали Автодубай теҷи бардар ҷаноб бозатаи дигар BMW F10 рестайлинг соли 2014 нархи беҳтарин кати бардаро. Нарха нигоҳ кунед. 144000 сом розӣ кардам. Нарха нигоҳ кунед бардарои ман. Срочни фурӯхта мешавад, шумо просто успед кунед. 160000 сом гуфта овардам. Додараки мо гуфтем не. Срочни пул дар кор бошад, арзонтар монем равад. Барои бардаро розӣ кардем. гӯш кунед. Солаш 2014 ман педаш кор дорад не хақа.
بامپرچوش کوردورا که دیسک بالونش در حالت خوب ماشین بارداره من رستالی خطا نکنم دو وده باشه یا چهار وده بازی میبینیم باردارو نه که توش نی رستالینگ است نه بامپروش کم که اگه پلیروفکا کوزوفاش مایده کوردورا باردارو نروشکا نه کی باردارو من 144,000 رو سفیدک نرخی بهترین است خیلی مرحمت باردارو کسی گریف بود کرد چور در بیس پیچوی دوستو میشه سالون سیو کوژنی سالون задний обогрев هم دارد обогревش باردارجونوی ما ارکیباش هم هست خب لوک دارد بیس پیچوی دوستو سیدنی لیفت پامیت سیدنی دارد обогрев روله دارد نه 2014 توزه است باردارو ماشین باردارو دو وده باشه نه با فکرم چور وده باشه نه اینجاش معلوم میشه نکی کمپرو نه باید سالون چوش باردارو بازی های میکنی بارداروی ما یا برکنی خیلی است خیردارو هست خیردارو سروچنی فروخته بشه یا برایش کنیم کنی ماشین چه باردارو خوشباک هست دو ویده دسته که چهار ویده نی باردارو دو ویده هست 144,000 سومون خیلی است بارداروی ما مرحمت کنید نرخی بهترین کدی سروچته اوسپت کنید فکرتون نرسید لایک فراموش نکنید با کانال هفته دو بایت باشید بارداروی من تشکر جناب من دوست داران رنج روور اسپورت тамошо кунед. Ана Range Rover мо соли 2014 вариант Европа мотори 3 литр дизель. Ҳолаташ хушрак аз бардарои ман. Камбудӣ надорад 300 дарош давочик дорад. Камераи 360 градуса дорад бардаро. Мотораш ранги соат кор карда истодааст. Баъди мошин бардарои ман полни бодикит кардага солҳои 2020 2019 шудагар. Чашмакош мена фарош. Хуб даже мониторош, климат контрол ҳама ҷоша бардаро нав кардагӣ. Ҳолаташ бардарои ман хушрак аст. Нархаш ҳам беҳтарин. Срочни бардаро аз 310,000 сом 280,000 сом розӣ кардем. нархи беҳтарин аст 280,000 бардаро. Темболи бодикит кардага нахи нигоҳ кунед. Ранги солҳои 2019 20 шудагӣ астан. Хеле бай чӣ аст мошинча бардаро сеташ мокри аст. Хайрдоро марҳамат успет кунед срочни фурӯхта мешавад. Диска балон жароват фурӯх дискош бардаро размери 22 аст. Кожоша месалоноч хеле хушрак аст. Климат контрол, болош панорама, нигоҳ кунед бардаро алькантараи светли даст на меридиан даст бардарои ма климат контрол двухзонный задний дефлектор бардаро дарош гуфтем давочик дорад мекаша без ключевой доступ датчик слепых зон сиденье лифт память сидений бардарои ма штокош бардаро лед аст не штокчош кожни рул мультирул не инҷошам нав кардагӣ ин инҷошам бардаро нав кардагӣ чӣ хел аст бардаро аз хер доро бай аст мошинчане ки ростига бовар кунед خیلی است بارداروی ما مرحمت کنید فکرتون حتما نرسید لایک فراموش نکنید با کانال هفته دو بایت جی باشد از کانال ما ماشین ارزان دسترس و ماشین با تبدیلی خودتون رو باور دارم که حتما پیدا میکنید موتورش ما شما نشون چند باردارو این موتورش خیلی است یک خیلی توزک است نه موتورش باردارو 3 لیتر دیزل است موتورش هم توزک است مرحمت سروچنی فروخته میشد نرخ بهترین بای است اسپت کنید برادرجانای من شبتون بخیر باشد مرحمت تماشا کنید در کانال هفته دو بایت جی بوزت دیگر اوپل استرا جی کузовی хачбек бардаро бо диққат тамошо кунед ана солаш 2001 комплектатсияш бардарои ман селекшн мешад сеташ металлик номерош шурак номерош ҳам падарка мошин задагӣ надорад камбудиш един сини якта мойка надорад мойка мекунед бардарои ман тамом тонировка ҳуҷҷатош солона кондитсионерош хушрӯ кор мекунад якай мо мақсади фурӯхтан шумо бардаро ягон мошини коробка автомат мегирифтем барои ҳамин гуфтаесонам ки фаррухҷон ака ҳамира чӣ хел кунем мошина алиш кунем дарнои ҷубор дадорум дар реклама када истемаи бовар кунем рекламаш кана мекунам монитор задни камера ҳам доштааст ягон камри бошад хундай бошад бардар ягон кия бошад ягон мошинчаи хушрак бошад агар коробкаи автоматкати алиш мекардем болои пул медодем 75,000 сомон нарх гуфта истодан боз муомила албатта ки дорад боз бардаро албатта ки арзон карда мешавад бояд аз номи канали мо гап занед 75,000 гуфтан срочни барои шумо 70,000 сомон монда мойка мекунед бардаро ҳолати салон ана селекшн салонаш нехел мешавад бардаро дидед бардарҷони марҳамат кунед ҳолаташ хушрак мультирул пробеги 176,000 километр монитор ана боз чӣ дорад кондитсионер фемиаст гази еврочол салонош хушру штокош бардаро калсо задаган седно аст айрабакошам ягонҷош хеле шикофтини бардаро ҳолаташ бай аз гуфти гапо бардаро 70,000 срочни умуман задагӣ надорад гарантияш гуфта истода чӣ хел аст бардарои ман марҳамат фикртон ҳатман нависед лайка фаромӯш накунед бо канали ҳафта дубай теҷи бошад аз канали мо мошини арзон дастрас мошинои беҳтарин метавонед
пайдо кунед. Ташаккури ҷона. Бай. Осбоб наша то аз видеои навбати бехабар намонед. Ҷаноби ман ассалому алайкум марҳамат тамошо кунед дар канали Автодубай ТЖ бо затаи дигар хушруак Mercedes Benz. Кузови 212 як класс бардоро рестайлинг аст ин мошин бардор 212 R мешавад. Нархи 140,000 сом фиристодагӣ бан бардоро. Хай нархи шоми хел аст 45 45 то 160,000 аст. Ина бардорои ман нархи розӣ кардан срочна 133,000 сом қариб нархи до рестайлинг шуда истодааст. Хайрдоро марҳамат успет кунед нархи беҳтарин. Солаш 2015 буд аст бардорои ман. Нигоҳ кунед мотор 3.9 американка 2WD заднии видеоши 50% тонировка доштааст. То моҳи феврал тонировка ҳуҷҷат дорад. Тонировкаш 50% бардорои. Апоринг дискош препаратсия дорад. 4 дароз безключовой доступ мошинча старт-стоп аст. Вақте боша нигоҳ кунед бардорои. Дида чӣ хуб аст. Қаду қоматаш ҷошва мошинча бардорад. Срочни фурӯхта мешавад марҳамат. Ҳолати салон, кожни салон, кожаша бинед, мебелни салон. Дида чӣ хуб бардорои ман. Безключовой доступ, датчикский перзон, сиденье лифт, панель сидений, акустика қарман кардон. Ана изин кодаш аст 2014 11 моҳа. Кожни рул, мультирул 226,000 мил пробег. Ошибка надорад на старт-стопаш на обогрев сиденьиш. Дуохзон климат контролаш бардор. Чӣ хел аст на 133,000 сом нархи беҳтарин аст бардорҷони ман. Хеле срочни фурӯхта мешавад марҳамат успет кунед. Харидору варианти беҳтарин аст. Фикротон ҳатман расед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинои арзон дастрас ва мошинои беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай. Барои ман нигоҳ кунед ин мошинча. Ин минивенча бардоро Honda будаст. Honda соли 2014. Ана ин мошин бардорои ман японка аст. Японский хато накунам мотори 2.0 мешавад. Ана ин мошин рости гап ман якум бор десалам, лекин наворотош хушрак аст. Дизайнаш ҳам бинед чӣ хел аст. 140,000 сом харидагӣ будам, аз ин нархи 129,000 сом срочни мемонад. Марҳамат кунед, ба фикрам пеш вақти камера дошта бошад ё 360 мебинед. Фарош мебинед чӣ хуб фарои линза аст. Ана баломош дар ҳолати хуб аст бардаро. Баломош дар ҳолати хуб безключовой доступ дорад бардаро. Ана безключовой доступ аст. Дарош бояд ба кнопка кушода шавад. Ман нишон мекунам дар экран. Вақти бошам мегӯҳед. Honda номаш чӣ бошад ин? Абсурд аст, як номи аст ки бардаро росида мегӯҳед. Хулоси гапи Honda аст, ана. Сиат се қатор аст мошин бардаро. Дараша чӣ мекунифтан? Хураш кушода мешавад сараш. Сиденьёи капитанский, сиденьёш капитанский бардаро. Ана сеюм қатор шавад, кожо аз сеюм қатор шавад панал аст. Ин инҷош як тамиша алиш канега бо хушрӯтар мешавад. Дидед бардаро чӣ хушрӯк аст сиденьёш. Боваркунед бар роҳат мешинем. Инҷа ақиб бастек аст, инҷа ду кас мешинем. Мониторам дорад, инҷа дефлекторчошам аст, 3-зони климат контрол будаст бардаро. Дина якта Nissan мондем, дар хотиратон бошад. Шаб буд 99,000 сом, чам мондем, нама хел буд ая. Ва бо камтар дига комплектация Nissan буд охир, ин Honda аст бардаро. Фурӯхти ҳамон машина бардаро, ман продано кардем, намедонам. Ана инам некен ябишли хушрак аст. Инам бардаро бояд савдо шавад насиб. Кани абор бинед, кани чӣ хел аст. Климат контрол, монитор, пробегаш ҳам бошад ин мошинча. Кожни рул, мультирул, липисток дорад бардаро. Пробегаш ҳозир мебинем чандра гаштагӣ аст. 164,000 километр пробег доштааст. Мил не километр. Эко режим ҳам дорад, на автостоп ҳам дорад бардаро. Обогрев сидени дорад, на обогрев сидени шаст. Обогрев сидени дута дароз аст. Дидед ранги Mercedes оваре. Mercedes ҳам хабшифка бакун. чӣ хел аст бардарои ман марҳамат кунед. фикротон ҳатман расед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинои арзон дастрас ва мошини ба табдили хотатонро боварӣ дорам, ҳатман пайдо мекунед. Бай. Бардарҷоно ки пурсида истодагӣ буд Toyota Camry арзон гуфта. Ана бардарҷонои ман арзон Toyota Camry 2. Ана солаш бардаро 2008 буд аст, американка, комплектация Eli. ҳолаташ бардарои ман бад нест. 75,000 ба розӣ кардем срочна. нархи худаш 80,000 85,000 гуфта истодагидам. гуфтем не. Як нарх монем ки савдо шавад, розӣ кардем 75,000 срочни. боз камтар муомила дорад, бисёр не. ҳуҷҷатош бардаро 2 моҳи дигар мондагӣ. пешоша бардарҷонои ман ана рестайлинг кардагам, бо дикит кардагам. Бамперош фараш эстагӣ, бамперош бардарҷоном бамперои XL. Дискашам дискаи XL аст бардаро. марҳамат кунед, на ҳуҷҷатошам гуфтем 2-3 моҳи дигар мондагӣ гуфта. хуб номерчошам хат бинед. Баъд бардаро мотор 2.4 мешавад, медонам мотори 2.4 дискошон, диска баломош дар ҳолати хуб аст. Стопошам мав кардаган, стопошам стопҳои солои нав. 2008 бардаро хел стоп намешавад. Стопҳои сетагиҳо дизадаган, стопҳои рестайлинги. Марҳамат ҳолати салона мебинем. кондитсионер кор мекарда бошад ё не? Салони латта комплектация гуфтем Eli. Баъд бардарои ман кондитсионераш кор мекардааст, мегӯям ки кондитсионераш кор мекунад гуфта истодам. Ана
кондиционер рош кор мекунад, монитори Android, пробегаш дидам накур чанта пробегаш бардаро 228000, бале 228000 мил пробег доштааст бардажоне ма. Вот салонаш. Апишка чоше бинем, чоше хуш каранда. Апишка. Мультирул як тарафа мешад элио бардар, ба рулошон кожни намешад буда. Чхел аз бардарои ман чӣ гуфтанед арзанда бошад ин срочна 75000 сомон нархи беҳтарин бай аст успет ану ана дӯстдорони Mercedes Benz тамошо кунед на бай аст бардарои на мошин мо Mercedes Benz GLS 550 бардаро мотор 5 литра бензин битурбо бардарои ман хуб ин мошин бардарои ман американка задаги не хароҷдагӣ доштааст ба ҷое ки винкода меонам занед бинед камераи 360 градуса ҳуҷҷатош бардаро солона нав даромадаги нав растамоша кардаги ҷамъ баъд ин мошина бардарои ман 430000 сомон худама ғалти аз Америка овардаги мегуфтанд ҳозир бошад пул дар кор будааст срочни бардаро нарха нигоҳ кунед чанд пул барозӣ кардан 380000 сомон срочни бисёр арзон намешавад бардаро марҳамат кунед хоша бинед чӣ хел аст кузуфош тозак аст баъду мошина дискатош балумаш пачка аст ин кадош камтар аст харочдагӣ дорад бардаро дире 4 дар бескичу доступ дорад бардаро GLS 554 матик се қатора мешад ин мошина бардарои ман парктроник пешояхид багажош ҳам медонидам ба кнопка ба ман тамаша хубаст салонои нав салони сиёҳ салоношо бинед кожни салон кожаош дар ҳолати бисёр хуб аст обогрев сидений панорамаша нигоҳ кунед бардарои ман болош пони панорама аст хуб обогрев ин сеюм қаторашам бинед ин кузуфҳои кӯҳнаш як дига люкча дошнаи ақиба ин баъд сидениаш ҳамаш кнопка кати бардаро ҷамъ мешавад рост мешавад чош ҳамаш ба кнопка мебурад хуб ақибошам климат контрол кунем обогрев сидени дорад ин значит трёхзонный климат контрол мешавад бале намехе пешашо сидебине бардаро дарож давочик дорад бардарои ман 130000 мил пробег доштааст 4 дар бесключовой доступ датчиски телевизион винкод ҳатман занед бинед 2016 моҳи 12 бардаро винкодаш сидени лифт памяти сидени як пистикаш харман кардам бардаро ана кожни рул мультирул леписток бардаро ана леписток озимачиша мебинам ина камераи 360 градуса ҳолати салона бардаро хушбак аст пробега гуфтем 130000 мил гаштаги аст бардаро старстопам дорад бардарои ман ина ҷои калид бинамезанед бардаро старстопаш кор мекунад ина старстопои Mercedes ҳам хел аст бардаро ошибкам не надоштааст мошинчашон беҳад тоза бардаро биёед аз наздик тамошо кунед махқул кунед савдо кунед гиред боварӣ дорам ки мошин ба шумо махқул мешавад чӣ хел аст бардарои ман марҳамат кунед фикратонро ҳатман нависед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошинаҳо арзон дастрас мошинаҳои беҳтарин метавонед аз канали мо пайда кунед бай аст мошинча бардаро ташаккур бардарои ман ассалому алайкум рӯзатон хуш бошад марҳамат тамошо кунед нигоҳ кунед дар канали Автоду бай Теҷи боз дафъаи дигар Toyota Camry 2 бардаро нигоҳ кунед бардарои ман ин японка аст японка не ки медонидам пешошон дигар хел мешавад ва японка бардаро соли 2008-2007 до рестайлинг аст ин бардаро рестайлинг соли 2011 аст да ҳамун ки охираш бошад 11 барои ки уҷаи Camry 4 бромадаг аст гибридҳои японка хуб ин мошина бардарои ман нархаша 105000 сомон фитесодаган фитем не як нархе монем ки срочни монем сав бошад насбои бохтар омадият 03 номерошона регионаш барои бардаро розӣ кардем нархаша срочни 90000 сомон ба бардаро нархи беҳтарин аст хеле доро марҳамат успех кунед хуб тамошо мекунед танировка ҳуҷҷатош нав гузарон танировка гуфтам ҳуҷҷатро танировка не ку ҳуҷҷатош солона нав гузаронда гуданд 4 диска балоншошам дар ҳолати балонош бардаро нав хуб не ягон 50-55% росида хеле навои дандон калон не барои бардарои ман агар ки оянда ягон 2-3 моҳ пас як 4 та балончаи нав медаҳем хушрак мешавад бардаро салона ҳозир тамошо мекунем 4 диска балонош дар ҳолати хуб гуфтем ана дискачошам нечкашу ана ҳолати салон бардаро нигоҳ кунед чӣ хел хушбак аст кондитсионерош ях хуб мебелни салон бардаро бесключовой доступ бардаро сидени лифт бардаро мебелни салон ана мультирул кожни рул мониторчоша нигоҳ кунед бардаро кондитсионерош не ки ях худаста кондитсионерош хушрӯ кор карда истодааст ҳолати салонаш бардаро салонашо бинед перекидка аст албатта перекидкаш не ки хушрӯ тоза омадаги аст ягон камбурӣ надорад перекидкаш бардажонема марҳамат пробегашо бинем ки пробегаш чанда гаштаги 237000 километр гашти будааст бардарои пробегаш чӣ хел аст бардаро марҳамат фикратон ҳатман нависед лайка фаромӯш накунед бо канали Автоду бай Теҷи бошад аз канали мо мошинаҳо арзон дастрас боварӣ дорам ҳатман пайдо мекунед бай аст 90000 сом бардаро рестайлинг аст соли 2011 будааст
ана бардарои ман нигоҳ кунед, ана дӯстдорони Toyota Land Cruiser Prado номерош хушрӯ будасан 0202 бардарои ман соли 2009 будас хариҷи. ана мошинчаи мо нархи беҳтарин кади срочна 120,000 сомон барои подписчикои автодубайтежи. боз албатта камтари дигар муомила ҳам дорад. биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, мақбул кунед, гирид бардаро. мотораш 4 цилиндра, яъне 4 тага мотори 2.7 аст. барои 120,000 сомон бардаро. тренировка ҳуҷҷатош ана 6-7 моҳи дигар тренировка ҳуҷҷат доштааст бардаро. мошин бад нест, бампери пешаш кор дорад. ана балонаш не ки бад нест бардаро, просто мойка надорад бардаро. Кам бандон дораду. нав нест, ягон 60% мумкин бошад. ана ин коврик шошо краска мекунед, сиё краска мекунед бардаро. ин краскаш дуранга шудагас, безебани видим бошта куш мекушад бардаро. ин дараш кушодагас эта дорад ко. хуб задни камера ҳам дорад. ин мошина ме хело вардан ки фаро ҳамина мони фурӯши муфта. ана ҳолати салон бардаро. ин хеле мошина хеле арзонтар мемонад. неки бардаро шумо мошин реклама кардани шудед агар камтар товар мевид бардаро дебои мошина як мойка кунед, мисол химичка накунедам хотя бы мойка кунед бардаро. ана ҳолати салон. ин мошини фикр срочни фурӯхта истода, нархи арзон мондем, барои ме хеле монда истодем. просто шумо мегӯм камтар мошина хушрӯ нигоҳ кунед бардаро дебои мошина 2008 моҳа 2009 мешад бардаро. мебелни салон ана мебелни салон мониторчоша гирид бардаро, монитори андроид, кондитсионераш хушрӯ кор карда истодааст. ана кондитсионераш хуб салон чош пробегаш бошад агар ҳозир мебинем пробегаш 241,000 километр гаштагиаст бардаро. харидоро касе ба ин мошин мақбул шудагӣ бошад агар биёед хушрӯ аз наздик бинед бардаро, нархи беҳтариме гирифтан мумкин аст. солашам нав аст буина мошин бад нест, кам мисол чӣ дорад да меҳрталаб аст, як химчиска хушрӯ мекунед, подировка мекунед, бампери пеша краска мекунед бардаро, мошинча звер мешад. барои ҳам бардаро нархи савдо кунед, арзон кунед, амир аз худашам миниш кунед, гирид тамом. чӣ хел аст на бардарои ман марҳамат кунед, фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали автодубайтеҷе бошед. аз канали мо мошинои арзон дастрас метавонед пайдо кунед. на ҳолаташ бардаршон наку бай несту хай бардаро кам расход кунед, агар баъд бай мешад, нархаш не ки бай аст, муомилаи хушрӯ дорад. ташаккури зиёд бардаро ба дӯстон равон кунед, бехабар